Давраи адабиёти забони форсии нав, ки машҳур ба забони дарӣ аст, ба давраи салтанати Сомониён ва ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ алоқаманд аст. Ин адабиёт дар замони Сомониён ба вуҷуд омад ва забони он забони давлатӣ ва забони илму фарҳанги эронӣ гардид. Дар саргаҳи ин адабиёт Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ҳамчун қофиласолор ва бунёдгузор мақому манзалати олӣ дорад. Номи ин шоири забардасти адабиёти форс тоҷик Абу Абдуллоҳи Ҷаъфар ибни Муҳаммади Рӯдакӣ муқаррар шудааст. Вай тақрибан соли 858 милодӣ дар деҳаи Рӯдак, ки яке аз рустоҳои ноҳияи Панҷакент аст, ба дунё меояд. Аксарияти тазкиранависон ва таърихнигорони пешин зодгоҳи ӯро дар яке аз деҳ ё қарияҳои атрофи Самарқанд муқаррар намуданд. Ин тахмин ва норавшании соли 1940 дар натиҷаи суҳбати устод Садриддин Айнӣ бо яке аз сокинони деҳоти атрофи Панҷакент ва тибқи шаҳодати он гувоҳии зинда ба асноди маъхазҳо саҳеҳ муайян гардид. Яъне ҷои таваллуди шоир ва оромгоҳаш деҳаи Панҷрӯди ноҳияи Панҷакенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шинохта шудааст. Солҳои кӯдакии Рӯдакӣ дар зодгоҳаш Панҷрӯд дар канори волидайн мегузарад. Вай хеле барвақт хату савод бароварда ба омӯзиши илмҳои замонааш машғул шудааст. Мегӯянд, ки дар ҳафтсолагӣ Қуръонро аз ёд карда буд. Дар заминаи бо эътимод муҳаққиқин тасдиқ мекунанд, ки шоир дар илми мусиқӣ ва шеър маҳорат ва маълумоти мукаммал доштааст. Ҳамин аст, ки ӯ аз устодони маҳаллӣ ҳаддалимкон ҳунари мутрибиро омӯхта, барои такмили ҳунар ва дониши рӯ ба Самарқанд, ки ба зодгоҳи устод наздик ва маркази илму фарҳанги он замон буд, меравад. Дар ин ҷо вай пеш аз ҳама таҳти тарбияи устоди ҳунари мусиқӣ Абулаббоси Бахтиёр ба навохтани асбобҳои мусиқӣ машғул мегардад ва дар навохтани уд, руд, барбат, чанг, най ва ғайра ба дараҷаи устодӣ мерасад. Устод Рӯдакӣ дар Самарқанд ҳамзамон ба омӯзиши таърихи кишвар, таърих ва адабиёти араб, фалсафаи юнони қадим рағбати калон зоҳир намуда буд. Ривояту достонҳои паҳлавӣ, суғдӣ, сурёнӣ, арабӣ ва ғайраро бо шавқ аз бар мекард. Устод Рӯдакӣ дар Самарқанд рӯзгори хушеро ба сар бурдааст. Вай ҳамчунин фарди соҳиб истеъдод дар баробари машғулияти пайваставу фарогирии илмҳои замон дар манзили деҳқонони сарватманд ба сарояндагиву навозандагӣ ва шоирӣ машғул мегардид. Дар маҳфилу маҷлисҳои адабию илмии шаҳр иштирок мекарду шӯҳраташ рӯз ба рӯз боло мерафт. Овозаи ин мутрибу овозхон ва шоири баландистеъдод то ба дарбори Сомониён мерасад ва ӯ дар Самарқанд дар аҳди ҳукмронии Насри як ибни Аҳмад ба хидмати дарбор даъват карда мешавад. Аз рӯи шеърҳои мадиҳавӣ ва ғаноии Рӯдакӣ ва навиштаҳои муаллифони тазкираву таърихномаҳо ҳукм кардан мумкин аст, ки вазъи зиндагӣ ва мартабаву манзалати шоир дар дарбор ниҳоят хуб ва дар неъмату фаровонӣ мегузаштааст. Шоир таронаҳои ошиқона месуруд, қасидаву мадиҳаҳо ва ситоиши амирону вазирон иншо мекард ва аз қадршиносии мамдуҳон ҳамеша хурсанду мамнун буд. Дар қасидаи пириаш гуфтааст, ки сарвату моли ӯ ба давлати амирон баробарӣ мекардааст. Бо вуҷуди ин аз баъзе шеърҳояш бармеояд, ки дар дарбор зиндагии осудаву пур аз наим гоҳи лаҳзаҳои талхӣ доштааст, ки шояд дар арсаи бадгӯии ҳасудон ва иғвои бадхоҳонаш воқеъ мегардад. Ба ин чанд порчае, ки худи устод эҷод намудааст, мисол шуда метавонад. Боду абр аст ин ҷаҳон афсӯс, бода пеш ор ҳарчи бодо бод. Шод будааст аз ин ҷаҳон ҳаргиз ҳеҷ кас, то аз ӯ ту бошӣ шод. Устод Рӯдакӣ дар охири умр ба зодгоҳаш деҳаи Панҷрӯд боз мегардад ва дар иҳотаи ҳамдиёрон ва наздикон рӯзгори миёнаҳолонае ба сар мебарад. Ӯ ин солҳои вазнини зиндагии худро дар қасидаи шикоят аз пирӣ хеле хуб ва бо тафсил нақл кардааст. Шоири дар арабу аҷам шӯҳрат ёфта, баъди 3 соли ба зодгоҳ баргаштан соли 941 милодӣ аз олам мегузарад. Ӯро дар яке аз боғоти Панҷрӯд ба хок месупоранд. Имрӯз оромгоҳаш зиёратгоҳи аҳли фарҳангу ҳунар ва аҳли дил аст. Намунае аз осори устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Ин ҷаҳонро нигар ба чашми хира, не бадон чашм кандарӯ нигарӣ. Ҳамчу дарёст ваз накӯкорӣ, киштие соз то бадон гузарӣ. Дило то кай ҳаме ҷӯйӣ манеро, чӣ дорӣ дӯст ҳарза душманеро. Дилам чун арзане ишқи ту кӯҳе, чӣ сои зири кӯҳе арзанеро. Аё савсан, аё савсан ба ногӯши ки дорӣ, бар ашки хештан ҳар савсанеро. Гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар кӯру кар ар нукта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодаи бигирӣ.